Салому алейкум, ҳамотонро бо як бори дигар. Моҳиду раҳмати калон, якум даромадиотон ба раҳмат, лайк аз ягагитон бо як бори дигар раҳмати калон. Ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳо, ҳамотон ба раҳмат. Канибалам Тоҷикистон, раҳмати калон. Хай, ку аҳамият намедиҳам. Ҳамотон ба ҳузур яку як бора куштам. Камтар безеб шуд. Барои ҳамин яку як бора куштам, ҳамотон бахши калон. Ҳечи не, земиша бо прямой эфир сар дастдиҳам ку. Ҳамаш 100%. Просто ҳамоқа одамои даромадига ку унҷои интерес нишанда яку як бора кушта мондам, ва ҳамотон бо як бори дига бахшиш. Ози бо одамо мо бисёртар шавад, бо бахшиш мепурсам барои он ки яку як бора куштам. Мояхон раҳмат барои суханҳои зебо. Ва алейкум ассалом, дӯстам. Лайк, подписаться кунед ҳатман, то ки ҳама бохабар шаванд видео. Саломи шумо қабул аст, дӯстам. Панҷум лайк. Аман пурсид, мо кӯр неку дидим, бро, айби шумо неку. Ҳеҷ гап не, ҳамаш нағз. Мана ҳозир нарху навоя бо мефаҳмем. Ҳеҷ гап не. Номи якам ба мондагӣ. Ҳозир мана нарху навоя мефаҳмем. Апа, мумкин якам мехоҳам ту нархша гӯӣ, ман пурсам айлас апа. Аку ин одамо муэлаш Россияда дига ҷаҳонда де, ба як фаҳмиду судиям. Я мугӯй мехоҳам не. Ҳоли савдокти бам будид де, ҳоли помидору вай кардим. А, а. Та кашничу укроп чанд пул апа? Як сомон ба сетаги кашничу укроп, як сомон ба се дон, се банча, то есть. Чеснок чӣ мегӯед, чеснок апа? Як бандаш 5 сомон. Мана ин помидор чанд пул апа? Помидор 18 сомон, бодаринг 9 сомон. Ин бодаринг 8 сомон, калонкалаш. Банано нархаш 3 сомон. Қаламфур чанд апа? Қаламфур 1,5 сомон як донаш. Помидори 20 сомон як килош. Капуста килош 4 сомон, килош 5 сомон. Ин себо духел нархаш чӣ хел апа? Духел ми нархашам? Чани? Нархи себ 14. Нархи ангур чӣ апа? 9 сомон нархи ангур. Ҳамин ҳозир навигарӣ. Лимоно 70 гуфта будидме? Лимон 40 сомон. Лимон 40 сомон. Заринахон, саломи шумо қабул аст. Обуна нашудагиҳо обуна шавитон, марҳамат, аз навигариҳо бохабар шавитон. Ха, ҳозир раҳҳо рӯз шудаама камтар қиматӣ шудаги. Раҳҳо рӯз барои ҳамин камтар қиматӣ. Худо хоҳад раҳҳо кушода шавад, иншоаллоҳ бо нархҳо мефурӯяд. Ҳозир ҳамеша нархша пурса бурумдам ку, гуфтам ку. Курс 150 сомон имрӯзина курси кӯча. Мана мерос, мероси шаҳри Конибодом. Бале, лимона як килош 40 сомон. Ана кинда бо дизе савола шуд, марҳамат. Ани банка намедонам, ани кӯча 150 сомон, ани банк мумкин 145, 48 сомон будагист. Худо хоҳад ҳозир мо вайфай ки ҷои дур ба рафта наметавонем. Худо хоҳад ҳамаша нишон медиҳем. Инаш точно намедонам зем шудагиша. Ҳозир бира якта телефонхона кор кардсоз халос. Дигараша намедонам зерсоз. Ҳозир ҳама Конибодома ёд кардаги рак шудаги буд, ҳама меёд. Худо хоҳад раҳо кушода шавад, ҳамотон митон, мана навигариҳои метон. Мана дута канали мо намедонистагиҳо, бо як бори дига мегӯям, дута канал дорем, Санҷар Медиа. Яктаи Санҷар Медиа, яктаи Санҷар Медиа Про. Поиск ба Санҷар Медиа зентон, дута сайтомо мебурад, навигариҳоя мана бенитон, дута сайтомо. Ставьте лайк. Так мало. Лайкҳо кам, лайка зиёд кунитон дӯстон. Ёни мерос кушода шуд меян, ёни мерос бале кушода шудаги як телефонхона кор кардсоз. Такси чанд пул то Арабоя? 10 сомон такси. Худо хоҳад мешавад Неъматҷон Ҷӯраев, мешавад, ҳатман мешавад. Камтари дига мондагӣ, ҳамон рӯз гузашт, камтари дига мондагӣ, ҳатман мешавад, ҳатман барои шумо съёмка мешавад. Салом боз як бори дига, вай мо дизему куштид. Хайр, одамо ҳар хел дӯстам, ҳеҷ гап не. Куштагим ба Ҷамшедҷон бахшиш, ана боз сар додам. Аз ҳамотон куштагима бахшиш. Ҳамаш тинч. Мана бо прямой эфир сардам ки бо дарси давомаша суҳбат кунем, бенитон гуфта. Раҳмат дӯстон, бо оили ягон касе съёмка накунед, гап нест майлаш. Ғам МС, салом ака, ва алейкум салом, шогирд. Метра бозода наравид гум мешид. Касракочка шумо наз раҳмат, сад шукри Худованд. Салом назми ра кайфа кушода мешудаст намедонед ме ра худо хоҳад 31 май гуфта шунидам тошни бо намеқаша. Коро зӯр раҳмат дуко. Ҳозир мерос ба дар он вайфай кити шах мешавад. Заринахон ҳатман худо хоҳад качестви баланд бо фотоаппарат съёмка мекунем, обязательно мепартоем ҳатман. Гап нест, не. Шӯхӣ шӯхӣ мепартоем ҳатман. Неъматҷон Ҷӯраев ҳатман мепартоем. Азизахон Ибрагимова. Ассалому алайкум, чӣ шумо? Ва алайкум ассалом, хоҳари меҳрубон. Назр раҳмат, сад шукри Худованд. Ҳамҷа гаштем. Саломи Санкт-Петербург. Салом қабул аст. Салом аз шаҳри Конибодом ба Санкт-Петербург. Саломи моро ҳам қабул кунед. Заринахон саломат бошед хоҳарам. Касе ки лайк намон поделиться накард, ҳатман лайк ва поделиться кунед. Гап нест, ки ҷой гирем то шахсида мешавад мекунем. Майлаш ака? Ако ман андозу калид гӯ. Гап нест. Мошина гир ака. Бо дигараш, бо дигар прямой эфир. Оҳ, раҳмати калон Канибадан Таҷикистон, ҳазор раҳмати калон барои дастгирӣ. СССРТЖ тинҷими брат ҳал шуд мемамо. Тинҷи ҳама 100%. Яку бора телефона куштам, бо дуюм бора прямой эфир кардам ки одамо дилаш диққат нашавад. Барои он ки карантин баъзе одамо даманда сразу прямой эфир кардам. Лайка биҷиқем бародаро. Обязательно Сабрия гап нест. 150 сомон. Муайяхон ҳамотон омсадагии дохти табрик. Ҳамотона табрик. Пешакӣ бошадам. Худо хоҳад бо як рӯз ду рӯз наздик монад обязательно табрик мекунем моҳи шарифи Рамазон кати. Бо хирсима шуд, съёмка шавад шуд. Ҳамаш худо хоҳад съёмка бишавад. Як калид парто гап нест дӯстам майлаш. Соли 2003-2005 оғоз ба хизмати ҳарбиро рафтига ҳастам. Ҳозир бошандагар ҷавоб медиҳам. Мактаби ҳашт съёмка кунид ман чичмам гап нест. Ҳатман мепартоем. Чота мо мактаби ҳашт бисёртар вайсоз мепартоем. Вай қишмо наз акон саломат бошед. Не, не, усто ёно монда. Бошад мехе эфирои зӯре бисёртар кунед. Гап нест. Худо хоҳад прямой эфиро мо бисёртар мешавад. Обязательно. Май фоида шудем то 31 май қадар давом мекунад. Ман то 31 мая гуфта шунидам, бо точно намедонам. Календари рӯза бурод ҳатман прямой эфиранда нишон медиҳам ва расмаша гирифта. Так, ба аҳли оилаотон ҳамотон мусофирангиҳо ҳатман ани рӯза буруд. Ҳатман ани рӯза буруд календараш ҳамотон ба пешакӣ мегӯем календари рӯза бурундагӣ ҳатман печат мекунем омда аз студия ройгон бепул гирифта метавонитон. Мағозаи мо рӯ барои мағозаи Мерос студияи Санҷар Медиа. Ҳам ту буруд мо пешакӣ огоҳ мекунем, хонтонагиҳо омда бепул дастрас карда метавонанд. Иншоалло бурундагӣ ме, иншоалло бурундагӣ. Анча шуд буромдагишба. Гимназиям анча обод шудагӣ як съёмка кунед. Ҳозир ободиш бурафсоз съёмка мекунам. Ҳатман худо хоҳад иншоалло. Мактабаш хондагӣ озам нисош ки гулдурад. Устоди азизамон Назми муаллим саломи моя расонид устоди ман. Кам нест Ҷамшедҷон ҳатман. Шумо Назми? ютуб ме? Ман дирӯзи дидашам ака. 76 исос. Ман худам дута тел лайк мондам хотирам хоҳиш кардам. Раҳмати калон Гулия, Гулия, огромный спасибо вам. Мактаби мепартоид. Нест. Худо хоҳад мепартоем ҳамаша иншоалло. Ҳамин кам кам бисёр одамо мозир так запчаст бозори куни бодама бисёри бародаро мо хоҳиш карам ва я навор ба гирифтим. Худо хоҳад примерно дураш баъди 2 соат ё 3 соат барои бародарон мо ба ютуб гузошта мешавад. Мебинитон ҳамаи хоҳишаша кам кам иҷро кардсодим. Тахмина хон ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом хоҳари ширин сухани мо. Зиқ шуда бурафтим мусофиранда кушода шавад билет фурӯхтшудагиш не. Авиакассаҳо рус ман ҳозир нишон медиҳам авиакассая ҳатман кушода шавад. Агар сразу ман шумо мегӯям ки чандум чандумова билет ҳаст. Салому алайкум шумо. Мана авиакассаҳо рус ҳамаш кор кардшудагиш. Тахминахон назр Худованд инҷо меҳнат карда прямой эфир сабда гаштем. Кроми Мерос дига ҷо нест митунда. Ҷо бисёр бародар. Просто ман вайфай ки будам барои ҳамин дига ҷо рафта наметавонам. Бахшиш худо интернети қиматтар мебурам даст. Ҳамуна худо хоҳад симкарташа мехарим. Интернет шавад прямой эфир биҷо ки хоҳитон прямой эфир мешавад. Меҳрубон сияк нагӯед якои май адо шавад. Худо гуфта манам ҳамахел гуфтадиам. Акун даҳани дига одамо шунидагӣ манам гуфтадиам. Чақадар ки барвақттар адо шавад ҳамоқа нағз барои ҳама. Салом курс чанд? Курс 150 сомон Бахтиёрҷон дӯстам. Заринахон курс 150 сомон. Даромади бо дасти чапанда устуи телефон ҳайме. Номашон дизе Мижгонахон номашонро гӯед хай мебинем ҳозир рафта проблема не. Фарҳодҷон салом, Муҳайёхон салом. Калита худаш то что чи? Калиташ акун зегум калит партоидага мисол ягон ғурба шад вай одаман беғарзи ман вай кара метавонам разблокировка кара метавонам подписчикома. Та шуд ман укома мефисонам метид ройгон бошад худо хоҳад. Худо хоҳад обязательно ройгон гуфтем сухан якта. Сухананда мистим ройгон ҳатман ту буромад сразу ройгон ҳамаро тақсим кара мешавад. Мерос бошад туғришанда мана плакати се ва се Санҷар медиа нависамондагӣ мана даромондиам ҳай омда анамҷа дастрас карда метавонанд. Гап нест, худо хоҳад ҳамаш мешавад бародаро, хоҳаро ҳамаша съёмка мукуним. То даст омдана ҳама ҷой мукуним. Салом аз Самара, саломи шумо қабул аст дӯстам. Ту буро буро қабзам вай мана ман номан Диловар маъқул набошад буро бурав ягон кас ё маҷбур кара қабилаи судугиш некун ҷанда бародар рафта ҳурмат кара гап задам. Ман одами нағз ба нағз, одами ганда ба ганда. Маъқул набошад буро бурав ҳамоқа одам тупа тузук гап за асос ту конкретни гап за ки не нормальный гап зан. Маъқул нашавад буро бурав ман ту инҷа гап нест бародар, безур мекунем. Салом Ҷасурбек, тинҷум брат, тинҷ раҳмат, шукри Худованд. Исмоил Аҳлидин раҳмат, маша ҳазор раҳмати калом. Курс чанд шудааст акоҷон? Курс 150 сомон шудагӣ. Одама туро кам медонӣ сусту. Сус бошад маъқул набошад надара. Бисёртар прямой кардани моро хурсанд мекунед. Худо хоҳад прямой эфир бисёртар рафтан мегирад барои шумо. Худо хоҳад бо дига ҷоям прямой эфир мешавад ҳатман. Гӯшт 50 сомон. Гап нест, ҳозир беззвук мекунем браҷон ҳозир. Ҷасурбек билет ҳаст Питерба фурӯхсоз 20 майба ура. Неки ҳозир авиакасси Конибодом ҳамаш даманда. Барои пахш саломат бошед Фарҳодҷон. Гап нест, ҳозир безур кунем намдесам. Так, имоё кушид. Гап нест, имоё мукушим. Салом, ҳаво чӣ хел? Ҳаво нағз, шукри Худованд. Ҳаво зӯр. Ҷасурбек беззвук кунӣ телефонатонро гӯша кар кард. Гап нест, беззвук мекунем ҳатман. Ҳама паноҳатон ба Худо. Суроби Маҳмуд раҳмати калом дӯстам. Бахшиш ӯзбеке намефаҳмам. Тез тез новости гӯед. Гап нест, тез тез новости мегӯем обязательно. Гап нест, аммо секимаша чорним кунӣ парво накунӣ Ҷасурбек бахило бисёр. Бале, аз дасти худошон ягон кор намебиёд бахило. Намехоҳад ки дига кас пеш баравад. Ошно дукунӣ тез баравид. Гап нест, ҳозир мерем, ҳатман мерем. Гап нест бародар. Салому алейкум аз Самара ба Конибодом. Саломи шумо қабул аст. Какой привет, такой ответ гӯед бро. Хакуи ҳама аҳамият намедиҳед. Лайк монитон мусофирро аз Кунибодом барои дастгирии додари азиз. Вале лайк монитон, поделиться кунитон. 104 нафар, 39 лайк, ин чересчур кам. Бо кай прямой эфир мешавад? Худо хоҳад, прямой эфир пагоҳ ё бо имрӯз мешавад. Ҳаво чанд градус? Ҳозир ҳавои градусша мефаҳмем чанд градус. Шаҳри мо бале зӯр, бо дига че? Алик, раҳмати калом, раҳмат бар рӯдико, ҳамотон ба раҳмат. Салом, салом. А? Не хуб. Шумо азме? Коро зӯрме? Як 4-5 кас ҳамҷа нишон туяк судя мумкин ме? Салом ака, салом, салом. Салом, курс чанд шуд? Курс 150 сомон шудагӣ. Кунибодом вообще зӯр, ҳа, друзья, Кунибодом зӯр шудагӣ, шукри Худованд. Салом аз Питер, саломи шумо қабул аст. Наимҷон, чото бой шудагӣ, съёмка кардан мумкин ме? Бисёри одамо пурсон съёмка кардан мумкин не, гуфт, бо хушба гардоштем. Ва одам бой шудааст. Ака, курс чанд? Курс 150 сомон шудагӣ. Брат, гӯшт лахм чанд пул? Ҳозир лахмаша мефаҳмем чанд пул будагиша, бародар. Чо курса пас шуда 152 буд ку. Курс ҳар хел бозӣ керсос. Даже соат ба курс бозӣ керсос. Салом. Ҳамеша саломат бошед. Кунибодоманда будагӣ бар ин шудам, раҳмат. Муборакхон. Гам нест, саломат бошед. Салом бошед, ошно, раҳмат. Ҳусниддин, саломат бошед шумоям. Ака, гӯшти лахм чанд? Гӯшти лахм 65 сомон, 70 сомон будааст гӯшти лахм. Тагор 225 сомон. Намедонам ай ки намешиносам ай бача ки буд. Ҳа, ҳамаш ҳаст шудаги вақтҳо. Ба аҳмият намедиҳем. Зӯрхони худатина съёмка кунед ба ҷош. Ха, кун. Ҳа, одама ҳама мана ҳозир намедонед 112 кас. Ҳамто ҷои съёмка кунам, уже 112 кас бохабар мешавад ки хеле мағозаи нав шуда. Ха, одамои мо намедонам чӣ хел. Рӯған чанд пул? Рӯғани намедонам, бародар, съёмкара партофтагӣ, съёмкаша бинед. Ярмарка шуд мекунӣ бодом? Не, ҳоли ярмарка шудагиш не, ярмарка шуд, обязательно съёмка мешавад, мепартоем. Салом аз шаҳри Москва, саломи шумо қабул. Ҳосили зардолу сад шукри Худованд зӯри зӯр шудагӣ имсол. Курс чанд шудагӣ? Сомон рубл 150 сомон шудагӣ. Брат, Тоҷикистон билет фурӯх сосми зарани раҳмат. Тоҷикистон намедонам, Кунибодом авиакассао рус, бародар. Лутфулло, салому алейкум. Ва алейкум салом, дӯстам. Мана подписаться Карим. Илҳом Қосимов. Раҳмати калон, дӯстам. Аз Киргизистон салом аз раҳмати калон, саломи шумо қабул аст. Мана ки ҷо кия мехоҳад дидан, Худо хоҳад, иншоаллоҳ интернетҳои нағз мегирем барои шумо, прямой эфир бисёртар шуда мегирад. Не только ҳаминҷа пеши мероса нишон додан, дигар ҷоҳоям ҳатман нишон медиҳем. Салом аз Санкт-Петербург, барори кор шумо ва Алик 98 98 ҳазор раҳмати калон, дӯстам. Ту чӣ хел сезон ме? Так, последний 19-юм дар шаҳраки Шайдон тӯй дорем. Синибад бади вай 6 июн бо тӯйгириёмо сар мешавад. Сезон сема 6 июн ба сар мешавад. Як моҳ 10 моҳи шарифи Рамазонанда. Некси сафед нишон медиҳед. Некси сафед майлаш, некси сафеда нишон медиҳед. Ҳатман майлаш. Некси сафеда нишон медиҳед, майлаш. Мана некси сафед. Нексия ҳама ёд кардагам, як нексия нишон диҳам, мебахшед шумо ки. Мана ба фикрам пурсидид ми дӯстам. Агар мана бошад шумое гӯед, ман ки бидуги ман шумо ҷавоб медиҳам. Шудаги ҳозир медарам. Ҳозир медарам. Если ещё будет хорошо, обязательно возьмем пойду, я там не выполняю. Имрӯз обрӯзи Мунирахон табрик дидос. Мунирахон садсола шавед, орзу ҳавасҳое бинед, ки орзу доред, орзуатон барасид. Бо як бори дигар садсола шавед. Ор чанд пул ако? Ор 225 сомон. Раҳмат барои эфир. Салом аз Москва. Саломи шумо қабул аст. Зӯр мешавад ако, бисёртар прямой эфир кунед. Ако гам нест, прямой эфир бисёртар рафтан мегирад. Ана 116 нафар дисед, ана 116 нафар. Салом алейкум ҳама. Ана номи Алишерҷон барои мусофиро ҳаматон ба салом. Такси чанд пул то Хуҷанд? То Хуҷанда намедонам чанд пул. Курс чанд? Курс 150 сомон. Такси то Хуҷанда ҷамъ шудагиш не, ҳаво хунуки чизе бало, ҳаво зӯри зӯр. Просе ҳаво вай, зе мегӯяд, ҳаво зӯру просе ин вайде яхти нахс. Ин зе буд кожинкача пӯштаги просе. А, мана хаос пӯштаги мегӯяд. Ҳаво хунуки зе бало гуфтам, ман сам кожинка. Вай, ҳаво хунук не. Баҳор ба синивал мекунем. Гап нест, худо хоҳад мефаҳмем. Курс шудаги брат, курс 150 шудаги. Салом, салом, курс шудаги. Салом акай. Курс 150 шудаги бародаро ва хоҳаро. Салом гарми болош ҳама саломошон қабул. Телефон чанд пул? Samsung A50 бинед. Гап нест, дӯстам, озим бинем. Бале, Алиҷон ном дора. Аку телефони Samsung A50 чанд пул ака? 2200 сомон. Курси Samsung A10 чанд пул? A10 чанд пул ака? 1550 сомон. A10 S. Салом, чӣ шумо бародар? Назарам аст, аз шукри Худо ака. Бале шудагӣ. 150 сомон ани кӯча, ани банка намедонам. Ку ҳама ҳама чиз ба аҳамият намедиҳам. Гап нест бародар. Гап немам. Ҳамотуна хондаам ба вакара натонистидам, бахшиш. Чересчур смсҳо бисёр. Бале, сохтумонош сос. Салом. Худо хоҳад мерем, обязательно худо хоҳад иншоаллоҳ рагзар шавем. Хонор ҳафт чанд пул? Бародаро, шумо комментарий баъди прямой эфир ҳатман комментарий кунитон, кадом телефона мехоҳитон нархоша пурсам баъди прямой эфир. Баъди прямой эфир инаш чанд пул ва яш чанд пул ҳамаша мефаҳмем, нархаша барои шумо мегӯем. Ҳозир ман аввал телефонхона бурондам, бахшиш. Баъди прямой эфир ҳатман гӯйтон, ҷавоб мегардонем. 150 сомон шудагӣ. Бале, ҳар яка одам ба аҳамият намедиҳем. Хонибадом чӣ хел обу ҳаво? Обу ҳаво нағз, шукри Худованд. Хай бародарам гапи нағз будагӣ, не хел гапҳо дар кор медӯстам. Хай кун дилаш ҳамон телефона хостааст, пурсидааст. Ва алейкум салом. Рӯз чанд шудагӣ? 150 шудагӣ, 150 сомон. Арақҳои нархша намедонам чанд шудагӣ. Курс 150 сомон. Курс 150 сомон. Валейкум салом. Курс 150 сомон. Баъди прямой эфир полни телефонҳои нархаши ҳамун гӯйтон телефонҳо кадомиш дако ҳатман мугӯем. Баъди прямой эфир илтимос, ман просто сообщени шумо ба хонда ҷавоб достиям, дига сообщениҳо монда бурафсос. Баъди прямой эфир худо хоҳад нархҳои телефона ман баъди прямой эфир комментарий кунитон, ҳатман нависа мепартоем. Агар дакор шад номерои ами фурӯшандаам метим, қатъиошон хоҳитон гавзанакон мекунитон без проблема. Аз админ илтимос, ҳай гапҳои ноҷӯе нанависид, инҷа духтаро ҳастанд. Бале, гапи ноҷо. Зачем гандаги тогда есть хуби гуфтаги? Сумаша партон телефон ворух ба гӯшия мекунед. Ворух ба та газел ҳай, ҳани ҳамсоянда ҳай, Конибодом Исфара то Исфара гусел мекунам, аку вай одам ворух ба мерад, ми намедонам ки то Исфара гусел кара метонем дӯстам. Сумаша намедонам ани бонк чанд пул. Кай мерем акаҷон дар ҳавои Тоҷикистон мурам. Худо хоҳад ами ёвома братан точни ваъда дода наметонам. Точни ваъда дода наметонам. Бахшиш. Салом матон аз Москва. Саломи шумо қабул. Рӯ Русия аз банк. Банка намедонам кӯча 150 сомон смс мо ответ ответ ҳатман ҳамотон ба ответ метиҳам. Просто одамо бисёртар телефонҳои пурсудиам, барои ҳамин телефон ба хонда саволшон ҷавоб додам, смсҳои шумо монсоз. Бахшиш, ҳамотон ба якчет хонда ҷавоб досудиам. Салом. Салом. Раҳмати калом прямой эфир ба ман рӯз кунед рафта наметунем. Гап нест. Дарни бозора ремон шудагӣ ми дарни бозор бале ремон шудагист. Мағозаҳои нав кушода шудагӣ сабт кардем ҳамин оянда сайтаманда ҳай дароитон бенитон марҳамат. Номери Валичук ҳайме номери Валичук нест дӯстам. Салом. Гӯшт чанд шудагӣ тел гӯшт 50 сомон, 65 сомон, 70 сомон, лахмаш 70 сомон. Админ ки шумо? Ман ами Санҷар Медиа Укош. Номи студия, номи аккаунтба шудагӣ. Ман хеле чизҳое намедонам чанд пул братан. Инҷа ҷои ҳамин чизе мепурсагӣ неку. Так, ман админ Санҷар всем салом рад хондан. Саломи шумо қабул аст дӯстам. Интересно, тоҷикои мо ҷинни ҷинни савол метиҳад. Хайр, панҷ панҷа баровар не. Чизе дигиш не, ёрон далико очень як Исфара загидако. Гап нест, худо хоҳад ҳатман мерем. Чойхони Тошкамбой ҳаст меҳозирам. Бале, Тошкамбои чойхонаш ҳаст то ҳозира. Раҳмати калон, саломат бошед азизҷон. Салом, салом. Си Питера пеши сарбаланди доми нав сохтшудагӣ стройка бурафсос як нишон тид илоҷаш. Худо хоҳад ҳамеша нишон метим. Ҳозир прямой эфиранда нишон дода наметавонам. Бахшиш. Гап нест, ҳатман прямой эфир мешавад. Ако тарафи Қурғонча намерид ме? Худо хоҳад раим ҳатман съёмкара мепартоем. Газ бензин чанд пул ако? Газ 4 сомон шудагӣ. Э бахшиш аз ҳамотон бародаро. Як чиз аз хотирам бурумдаст. Як минут ҳамотон нависа истон, ман ҳатман мехонам. Як минут нависа истон, бахшиш. Ба ин номер ба телефон кун. Так, 98 827 07 77. Телефон кун, эсоқ ин имрӯзина родом. Телефон кун чи або? Гузашт дига агар родом бошад маҷбур прямой эфира мукушам, дига илоҷ нест. Родом будастми? Аз ҳамотон бахшиши калон сообщениҳотон ани мулоя хонда наметонам ҳозир пешакӣ гӯям сума эфира кушам. Ҳозир родом съёмкамай бурафсудиям телефон кардан гирифт, занг кардам, ани якам телефон кардам, бо як бор дига бахшиш. Баъди съёмка худо хоҳад вақт шавад, имрӯз нашавад, пагоҳ ҳатман прямой эфир мешавад. Обуна нашудагиҳо марҳамат обуна шавитон, навигариҳо бохабар шавитон. Ҳама мусофирот дар паноҳи Худованди бузург бошитон. Ҳаммотон ба хайр то дидани дидор. Обуна нашудагиҳо обуна шавитон. Пешки ҳазор раҳмати калон. Ҳаммотон ба хайр, барори кор, дамои нағз.